Дар оғӯши доманакӯҳҳои азими диёр, зери осмони кабуди пурасрор ва аз тариқи роҳҳои мунфаршу замонавӣ бар бари дарёчаи марғӯладор роҳсипор гардидем ба сӯи дигар гӯшаи диёр. Фасли гармои тобистон аст, лек дарёчаи Варзоб бо дилрабоии хеш ба дилҳо муҳаббату навои рангини зиндагӣ мебахшад. Зиндагӣ дар Тоҷикистони азиз бо авҷу мавҷаш идома дорад. Ҳумоюн бод истиқлоли тоҷик, дили аз фатҳ моломоли тоҷик, ба истиқболи фардои дурахшон гӯҳарафшон бувад иқболи тоҷик. Албатта, ҳар як нафар бояд ифтихор кунад, ки тоҷик аст ва тоҷикистонӣ аст. Ҳар як меҳмоне, ки ба кишвари зебоманзари мо сафар мекунад, нахуст анамин табиати гуворову нотакрор, сабзу хуррам ӯро истиқбол мекунад. Дар даврони истиқлол бошад, чунин роҳҳои замонавӣ мунфарш ва ба талаботи стандарти ҷаҳонӣ сохта шудаанд, ки дилхоҳ сокинон ва меҳмононро ба манзили мурод мерасонад. Табибон ба ин ақидаанд, ки садои марғӯладори обу дарёҳо рӯҳу ҷисми инсонро хушӣ ҳадя мекунад ва асабашро ором месозад. Ҳар як бинандае, ки ба кишвари офтобии мо меояд, албатта, чунин фазо ӯро дар насиб аст. Бо гарм омадани фазои имсола дар Тоҷикистон оби дарёи Варзоб каме тира аст, вале ҳамоно суруди зиндагӣ мехонад. Пас бо авҷу мавҷи зиндагӣ бо ҳам месозем. Умрро медон ғанимат ҳар нафас, чун равад, дигар наояд бозпас. Дар воқеъ, табиати кишвари мо бо сарсабзиву рангорангиаш диққати аҳли сайёраро ба худ ҷалб намудааст. Вақте кас бо завқ ба дилхоҳ гӯшаи ин сарзамин сафар менамояд, кӯҳҳои осмонбӯс ва чашмаву дарёчаҳои мусаффо аз ду тарафи роҳ ба дидаҳо сурур мебахшад. Моҳи июл фасли тобистон аст. Бо вуҷуди ҳарорати ҳаво, ҳанӯз ҳам дар бархе қуллаҳои баланд сафедии барфҳо, пиряхҳои кӯҳан намудор аст. Обҳои ин пиряхҳои азим чун оина ҷилодор буда, аз қуллаҳои баланд ба сӯи поин ҷорӣ шуда, ба оби дарёчаҳо ҳамроҳ мегарданд. Дар ин нуқтаи сафар табиати ин ҷо дилхоҳ бинандаро мафтун мекунад, зеро аз боло сар мешавад фасли зимистон, каме поёнтар сабзу хуррамии баҳор ва дар поёнҳо аллакай алафҳо зард шуда истодаанд, яъне гармои тобистон. Дар як нигоҳ дар ин ҷо бинанда се фаслро мушоҳида мекунад. Ин аст асрори нотакрорӣ ва зебоманзарии Тоҷикистони азиз. Пас ҳатман дар лаҳзаҳои холӣ ба ин гуна минтақаҳои зебову дилфиреб сафар намоед. Дар сафари навбатиамон гурӯҳи эҷодии мо нақша дорем ба шаҳри Панҷакент, аниқтараш ба пойгоҳи истироҳатии Артуч равем. Мутобиқи иттилои дар даст доштаамон, дар ин гӯшаи зебоманзари диёр бояд анҷумани байналмилалии илмӣ амалии хониши Артуч ҳаштум таҳти унвони «Даҳсолаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда» барои солҳои 2026 ва 2036 бо ширкати олимон аз мамолики Иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор мегардад. Чун мо бори аввал ба ин гӯшаи диёр сафар доштем, симои атроф моро мафтун карда буд. Аз гармои пойтахт ба тарафи ҳавои мӯътадилу шамоли форам ва дарёчаҳои хурӯшон назар карда, зуд зуд аз мошин пиёда мешудем, то наворҳои ҷолибу диданӣ сабт намоем. Фазоро торикӣ пахш мекард. Дар ин макони сайёҳии Артуч моро интизор буданд, зеро пас аз хӯроки шом нахуст шоми дӯстӣ дар нақша буд. Дар баробари иштирокчиёни ин конфронси байналмилалӣ, ҳамарӯза сайёҳони зиёд аз тамоми ҷаҳон ба ин минтақаи зебоманзари Тоҷикистон меҳмон мешаванд, то аз наздик ин гӯшаи нотакрорро тамошо намоянд. Хушнудии меҳмонон ҳадду канор надошт. Фазои салқин, садои чашмасорон, навои савту мусиқӣ, пиру барно дар ин макон ин бегоҳ дилхушӣ мекарданд. Мана имрӯз кӯҳи баландба байналмилалӣ илми амалӣ конференсия шуда шудааст. Ин конференсия ба Донишгоҳи Бухоро университеташ ман профессор, устозо иштирок шудааст. O'zbekiston, Tojikiston faqat madaniy aloqa ne, balki ilmiy aloqa ham juda bisyor. Ин конференсия хулосаеш ба дар ояндаи илм ташаккур ёбад. Ин конференсия Тоҷикистон университетошкати O'zbekiston universitetosha aloqasha juda mustahkam мекунад. Ҳам илм, ҳам маданият, ҳам фан, таълим мо яки хориҷ таҷрибааш асосида дар оянда ҳамкорӣ мекунем. Бинандаи азиз, инак дар шоми дӯстӣ ҷавонон аз тамоми давлатҳои ба мо дӯсту ҳамсоя ташриф овардаанд ва ошно мешавем бо меҳмони навбатӣ. Ман номам Рано. Ҳамин сафар дуюм марта иштирок карда шудаем дар конференсия Артуч. Ман ба табиаташ, шароитош хеле маъқул шуд. Барои ҳамон бо дӯстони бо зиёд кардам ва кори илмима давом кардам ва бо дар инҷа мақолакати иштирок кардам ба ин конференсия ба ман бо дуюм марта боз иштирок карда истодаем. Муҳимтар, фазо сулҳ ҳаст, оромӣ ҳаст. Ин табиат одамба сулҳ бахшида мекунад. Гурӯҳи сайёҳон, ки дорои касбу кори гуногун буданд, ба ин базми дӯстӣ ҳамроҳ гардиданд. Ба гуфти олимони ҷаҳон, мусиқӣ сарҳад надорад ва он таҷассумгари сулҳу оромӣ дар сайёра мебошад. Меня зовут Алексей, я преподаватель университета из Санкт-Петербурга. Каковы ощущения ваши, и вы впервые в Таджикистане? Я впервые в Таджикистане, да. Много хорошего рассказывали про это место, про эту страну, про эти горы. Но когда я здесь оказался, оказалось, врали. Все еще лучше, чем рассказывали. Ага. А вы в какой научной системе занимаетесь, что здесь что-то может помогать вам в будущем? Я занимаюсь в технологической сфере. Все, что связано с информационными технологиями, с образованием, с технологиями, с заводами, с производством. Вот это вот моя сфера. Очень много вкусной еды. Мы просто мимо проходили, а меня уже накормили. Очень здорово, очень вкусно, очень красиво. Мы сходили на озеро, искупались. Я купался в Баренцевом море. Это Северный Ледовитый океан. Вот тут в озере холоднее. А вы попробовали из родники вода настоящая, сладкая вода из родника? Да, попробовали. Мы ее попробовали, а потом в озере искупались. Мне кажется, Таджикистан может быть хорошим не только для туристов, даже для тех, кто хочет сюда переехать. Голодными точно не останетесь. Ага. И как наша культура для вас, история? Ваша культура для меня очень близка и понятна, потому что мы все были вместе частью одной большой страны. И даже когда поют песни на другом языке, все равно танцуешь. Ага. Добро пожаловать в Таджикистан. Спасибо вам большое. Каме болотар аз ин базмгоҳи дӯстӣ, дар баландии кӯҳсори Артуч, гурӯҳи сайёҳон гулхан афрӯхта таронахонӣ мекарданд. Ба хурсандии онҳо мо низ ҳамроҳ гардида, бо чанде аз онҳо суҳбат намудем. Бинандаи азиз, баъд аз шоми дӯстӣ инак ман огаҳ шудам, ки бархе сайёҳон каме болотар гулхан афрӯхтанд ва инҳо шаҳрвандони кишвари Русия мебошанд, ки барои лаҳзаи дилхушӣ ба кишвари мо ташриф оварданд ва ҳар як нафари аз ин сайёҳон як таассуроти наҷиб доранд. Бархеҳо бори аввал буданд, бархеҳо дӯстонро гирифта оварданд ва ман низ дар торикӣ ба душворӣ роҳ нигоҳ накарда ба ин гурӯҳ ҳамроҳ шудам. Инак ҳамсӯҳбати моро мешунавем. Я в Таджикистане в первый раз. У нас есть лидер группы, это Галина, которая нас всех собрала здесь. И мы абсолютно разные, но любители походов, вашей природы, ваших гор, ваших чудесных озер. Мы собрались и приехали сюда, и чтобы здесь насладиться общением, природой и таким приятным вайбом спокойствия. Мгм. Мы всегда во всем стране хвалим, что Таджикистан – это рай на земле. Но вы раньше видели, наверное, в ютубах, в других каналах, а сейчас вы Только что здесь, в Таджикистане, и это рай или как-то? Это абсолютный рай. Это абсолютно. Мы сегодня поднимались на озеро Чугурак. Это волшебство, это абсолютная магия, это такое зеркало с зеленым, совершенно чудесного цвета озером. И это действительно магия. А вы пили из нашего родника, который мы говорим, что слаще мед, наши из ледники или из настоящий? Из родника. Да, родника. Из родника. Это действительно ледяная вода, и она абсолютно кристально чистая, она удивительно вкусная. Она просто сладкая. Угу. Давайте вы себя представьте, как вам Таджикистан? Я Денис. Я люблю путешествовать, видел разные страны, люблю всякие горные, водные походы. Вот, доехал до Таджикистана. У вас мне тоже очень понравилось. Ну, мы первый день практически, поэтому я прям не могу сказать, что я все видел. Поэтому вот по прошествии недели, наверное, я прям могу сказать, как что получится. Но пока что у вас особенные горы. Они не похожи на другие, потому что... Но природа как-то влияет на вас, потому что я тоже побывала в некоторых странах, но погода не похожа на нашу. Да, и мы едем на природу для того, чтобы останавливаться немножко там и как-то приземляться. Я, в принципе, целенаправленно это делаю для того, чтобы приехать на природу, чтобы получить от нее какую-то обратную связь. Ну, если давление не мучит, значит, все нормально у вас. Ну, мы же живем в низине, поэтому все-таки поднятие на 2000 с лишним метров, оно как-то должно влиять. Но в целом получается уже привычка. Ты знаешь, как что ждать от природы, какая будет реакция организма. В целом тут больше идешь для того, чтобы глаза, наверное, запоминали. И это же... Когда начинаешь фотографировать, понятно, что картинкой не передать вот то внутреннее ощущение, да, нахождения в этом месте. Я вожу, работаю гидом, инструктором, проводником в горах от коммерческого турклуба. В России есть очень большой турклуб «Пик», и я работаю от этого клуба. Но регулярно вожу сюда группы, большие группы, и просто Алаудин, Куликалон, и через Чимтаргу мы ходим туда, в Вору. А в этот раз я привезла друзей. Мы приехали вот с друзьями отдыхать. Я приеду еще, конечно, я постоянно приезжаю. Это мои любимые горы. Мы очень дружим с Сироджаном с Куликалонской долины. Вот, пойдем к нему в гости завтра на Чайхану. Каждый год езжу. Добро пожаловать в нашу страну. Бинандаи азиз, ёдрас мешавем, ки айни ҳол мо дар истироҳатгоҳи Артуч қарор дорем ва дар иҳотаи дӯстонамон аз кишвари Русия, ки ҳар яке касбу кори гуногун доранд ва муҳимтар аз ҳама муҳаббати ин гӯшаи зебоманзар онҳоро ба ҳам овардааст. Ва акнун ба дигар дӯстонашон тавсия медиҳам, ки ҳатман аз кӯҳҳои зебоманзари Тоҷикистон дидан намоянд. Когда седой профессор под дождем по лужам резво скачет. Оғози рӯзи нав мизбонон тасмим гирифтанд. Кори конфронси байналмилалии илми амалӣ дар қисмати бегоҳ шурӯъ мешавад. Пас аз субҳона меҳмонону иштирокдорон метавонанд ба тамошои кулли овозадори Чуқурак бароянд. Кӯли Чуқурак дар баландии 2500 метр аз сатҳи баҳр дар кӯҳҳои Фон ҷойгир шудааст. Дарозии кӯли Чуқурак аз қисмати ҷанубу ғарбӣ ба сӯи шимолу шарқ 309 метрро ташкил медиҳад. Паҳнои он дар қисмати марказӣ ба 131 метр мерасад. Масофаи гирдогирди соҳили кӯл 797 метр аст. Умқи максималии он тахминан аз 5 то 8 метрро ташкил медиҳад. Минтақаи ҳавзаи Чуқурак, ки системаи кӯли асосӣ ва ду ҳавзаи хурди атрофро дар бар мегирад, тақрибан 35 километри мураббаъ ҳудуд дорад. Чун охирҳои тобистон обшавии пиряхҳо кам мегардад, сатҳ ва чуқурии кӯли калон хеле паст мешавад ва кӯли хурд бошад, умуман хушк мегардад. Лекин дар асл ин кӯли Чуқурак нест. Номи аслии он Абулҳай аст. Кӯли Чуқурак бошад, тахминан 250-300 метр каме болотар аз тарафи чапи он кӯл ҷойгир аст. Дар ҳақиқат, дидан замон он кӯлро барои чӣ Чуқурак ном доштанашро сарфаҳм меравед, зеро он ҳақиқатан дар як чуқурӣ ҷойгир шудааст. Ҳайати гурӯҳ пешоқафо ба баландии 2500 метр аз сатҳи баҳр бо талошу шавқ баромаданд. Ростан, роҳ ба самти ин кӯли зебою дилфиреб осон нест, лекин расидан баробар кас мушкилоти тай кардаашро фаромӯш месозад. Фазояш хеле салқин буда, шамоли форам атрофашро пахш мекунад. Обаш мусаффою сард аст. Пас аз баромадан ба 2000 метр баландӣ, инак мо расидем дар кӯли Чуқураки дар манотиқи Артуч, вилояти Суғд ҷойгир шудааст. Бояд гуфт, ки ин макон дар воқеъ диданӣ аст. Обаш мусаффою сард аст ва шорида аз пиряхҳои баландтарини ин қуллаҳо омада, дар ин ҷо як симои нотакрор, як мусаввараи табиӣ ва зебою мафтункунандаро ташкил додааст. Дилхоҳ сайёҳ аз мамолики хориҷӣ ба мо дуру наздик ба ин гӯша меоянд. Тоҷикистони азизро дар арсаи олам саргаҳи обҳои мусаффо ва пиряхҳои таърихӣ номидаанд. Асри яке барои рушди устувор эълон карда шудааст. Ҳамагӣ талош мекунанд, то баҳри гармшавии иқлим зарре ҳам бошад саҳмгузор бошанд. Пас бо ифтихор мегӯем, ки ин биҳишти гулбадомон Тоҷикистони ман аст. Меҳмонон, пиру барно, ҳамагӣ бо завқ аксбардорӣ мекарданд. Табиати атрофи кӯли Чуқурак дилхоҳ бинандаро шефтаю мафтуни ин гӯшаи зебоманзари диёр месозад. Ин гуна манотиқи нотакрор барои олимону навоварон мабдаи илҳоми эҷодӣ буда, тамошои ин гуна мавзеъҳои нотакрор рӯҳу ҷисми инсонро солимӣ мебахшад. Таркиби оби ин кӯл аз витаминҳо бой буда, сарду ширин аст. Вақте ба нуқтаҳои сарчашмааш даст мезанед, хеле сард аст, вале бештари сайёҳон бо завқ дар атрофи он шиноварӣ мекунанд. Чуноне ки ба назар мерасад, сарчашмаи ин кӯл аз самти қуллаҳои пиряхпӯш аст. Дар баробари ширкат дар конфронси байналмилалии Артуч қисмати ҳаштум барои меҳмонон фурсат фароҳам омад, то ба ин минтақаи зебоманзари Тоҷикистон, кӯли Чуқурак, ташриф биёранд. Маълум гардид, ки оби ин кӯл хеле сард аст ва таъмаш ширину гуворост ва хӯрдани боб аст. Ва нафароне, ки ба системаи экологии ин қисмат сарукор доранд, гуфтанд, ки ҳатто ин об барои саломатии инсон фоидаовар низ ҳаст. Пас ба дигарон низ тавсия медиҳем, ки ҳатман ба ин минтақаи зебои диёр биёянд. Дар воқеъ, табиати Тоҷикистон нотакрор аст. Пас аз тамошои чунин барномаҳо дар телевизиони Илм ва табиат, шумо бори дигар итминони комил пайдо мекунед, ки дар воқеъ Тоҷикистон ватанест барои дидан ва барои таби рӯҳу болида бахшидан ба ҳар як бинандаи ҷаҳон. Офтоби ин гӯшаи табиат бо муҳаббат нурпошӣ мекард. Нисфи рӯзӣ шуда буд, вале мо, аҳли гурӯҳ, ин макони дилраборо тарк кардан намехостем. Мутобиқи нақшаи садорати Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, кушодашавии анҷумани байналмилалӣ дар қисмати дуюми рӯз ҳамаи иштирокчиёнро интизор буд. Ҳангоми фаромадан кас ба душворӣ аз баландӣ ба сӯи поён мефарояд, зеро қисмати бештари роҳро дар ин макон кӯҳҳои пурсанг ташкил медиҳанд. Аниқтараш, рӯрӯи сангҳо сайркунон бо эҳтиёт бояд қадам занед. Офтоб наздик ба ғуруб буд. Бо садо додани суруди миллӣ Анҷумани байналмилалии илмии амалии хонишҳои Артуч ҳаштум даҳсолаи байналмилалӣ оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда барои солҳои 2026 ва 2036 бо ширкати олимон аз мамолики Иттиҳоди давлатҳои мустақил кушода эълон шуд. Мизбони ин анҷумани илми амалӣ Муаззамхон Ансорӣ, ректори Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент, меҳмононро хайрамақдам гуфта, нақши ин гуна ҳамоишҳоро дар чунин табиати нотакрори кишвар ҳамчун рамзи сулҳу ягонагӣ ва таҳкими дӯстиву бародарӣ ва рушду пешрафти аҳли илму адаби мамолики ба мо дӯсту ҳамсоя арзёбӣ кард. Баъдан чанде меҳмонон доир ба нақши сулҳи пойдор дар ҷаҳон ва алоқаи илм бо ҳаёти рӯзмарраи одамони аҳли сайёра андешаҳои хешро иброз доштанд. Мне очень понравилось. Сегодня мы были в горах. Как сказал Высоцкий, лучше гор могут быть только горы. Я могу подправить. Лучше гор могут быть только таджикские горы. Сегодня мы были, поднимались озеро Чукурарак, да. Во-первых, хочу сказать, как связать это с наукой. Я бы, конечно, если есть, например, факультет именно в Пенджикентском государственном институте биологии, то проектные работы типа горные леса. Если есть такие факультеты, связанные, допустим, именно с природными, это экологический факультет или факультет биологии, то желательно было бы, конечно, студентам давать такие проектные работы, как горные леса, допустим, я как математик, и математика, допустим, да, чистая вода, которая вот сейчас у вас есть такая программа, да, чистая вода и математика. Очень много проектов было бы желательно связано с искусственным интеллектом, и природа. Идей очень много. Хотелось бы, конечно, чтобы студенты брались за эти работы и приносили какой-то вклад в свою республику. Хочу сказать, все-таки наша Азия намного богаче. Богаче нашими великими учеными Бируни, Культуда, Хорезми, Рудаки. Я вот здесь была недавно, посмотрела мавзолей. Маврид ба зикр аст, ки дар анҷумани мазкур олимону донишмандон аз 10 мамлакат бо мақолаҳои гуногун ширкат доштанд ва аз дидгоҳи ҷониб ташкилу баргузории чунин ҳамоишҳо ҳамчун мубодилаи афкор дар рушди илмҳои муосир таконе хоҳад буд. Ҳамасола мақолаҳои дорои аҳамияти умумиҷаҳонӣ дошта гирдоварӣ шуда ва дар маҷаллаҳои бонуфуз бо чанд забон нашр мегарданд, ки ин далели фазои илмиву амалии ин анҷуман аст. Албатта, ин шиносоии иштирокчиёни анҷуман форум бо табиати зебои Тоҷикистон, чунки чунин гӯшаҳои зебо ҳам барои истироҳат, ҳам барои гузарондани чунин анҷуманҳо дар Тоҷикистон хеле зиёд аст. Лекин аз он сабаб, ки донишкадаи мо дар шаҳри Панҷакент аст, мо ҳарсола дар ҳамин пойгоҳи сайёҳии Артуч мегузаронем. Имсол барои мо илҳоме ки бахшид, ин ташаббуси ҷаноби олӣ, Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ Эмомалӣ Раҳмон дар Созмони Милали Муттаҳид барои таҳкими даҳсолаи сулҳ барои наслҳои оянда соли 2027-2036 мешавад. Ва ҳозир медонем, ки мо дар кадом як дунёи хеле мушкил, қутбҳои гуногун, задухӯрди фарҳангҳо зиндагӣ менамоем ва аз тарафи дигар дар ана ҳамин як фазои мураккабе, ки дар дунё ҳаст, мехоҳем, ки иштирокчиёни анҷуман ва меҳмононе, ки дар ин ҷо иштирок мекунанд, аз фазои сулҳу осоишта ва оромӣ, ки дар Тоҷикистон ҳаст, ошно шаванд. Дар ин анҷуман намояндаи Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон низ ширкат дошт ва мақолаи хешро доир ба пешниҳоди сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба даҳсолаи байналмилалии оид ба таҳкими сулҳ барои наслҳои оянда барои солҳои 2026 ва 2036 ба самъи ҳозирин расонид. Тоҷикистон баъд аз он ки истиқлолият пайдо кард, тавонист бо он анҷуманҳо, форумҳое ки дар ҷаҳон мегузаронад, ташаббусҳои созандаашро бештар муаррифӣ кунад. Ва дар ин шаҳри бостонии Панҷакент ҳам Артуч, хонишҳои Артуч, ки як анҷумани байналмилалӣ ҳаст, бо ташаббуси донишгоҳи омӯзгории инҷо ҳар сол баргузор мегардад. Барои камина мояи ифтихор аст, ки зиёда аз се маротиба мешавад, ки ман дар ин анҷуман бо нуфуз, бо ирсоли мақолаҳое ки вобаста ба мавзӯъҳои гуногуни мубрам ҳаст, иштирок кардам. Ва имсол ҳам ки барои мо мавзӯи бисёр муҳим буд, ки қатъномаи сулҳ, ки аз ҷониби Тоҷикистон ҳам шуд қатъномаи бисёр муҳим дар ҷаҳон шинохта мешавад, сулҳ ҳаст, таҳкими ояндаи наслҳо ҳаст, анҷуман бо анамин қатънома оғоз шуд. Барои каминаам бисёр мояи ифтихор буд, ки бо меҳмонҳо, ки аз кишварҳои Осиёи Марказӣ, хусусан Ӯзбекистону Қирғизистон ва инчунин меҳмонҳое ки аз дигар кишварҳо инҷо омаданд, дар ин анҷуман, дар ин ҷой мо бештару хубтар муаррифии Тоҷикистонро, хусусан қатъномаи сулҳо, ки барои 10 соли ояндаи наслҳои башар ҳаст, бештару беҳтар мавриди он гуфтугӯ кардем. Ва фикр мекунам, ки чунин анҷуманҳо метавонад он нақшҳои созандае, ки Тоҷикистон баҳри сулҳу созандии насли башар ҳамеша ташаббус нишон месӯяд, хусусан модели сулҳофаринии мо, метавонад боз ҳам дӯстию меҳру сафоро байни кишварҳо бештару беҳтар таҳким бахшад. Як хубие, ки ин анҷуман барои мо бисёр як хотирмон мемонад, ин дар як табиати зебои Тоҷикистон сурат мегирад. Ҳатто дар ин маконе, ки бо номи Артуч ҳаст, бисёр макони сайёҳии бузурги Тоҷикистон аст, ки кӯҳнавардон инҷо мебиёянд, ва мо шоҳид шудем, ки ҳатто дар ин чунин манзара бештар муаррифии анамун сайёҳат, илм ва инчунин ҳамчун як табиате, ки Тоҷикистон аз он ифтихор мекунад ва ин як табиати нодир аст дар ҷаҳон, анамун фарҳанги меҳмоннавозӣ, фарҳанги анамун илм, хирад, ки дар диёри Рӯдакӣ мегузарад. Боз ҳам ин ҷаҳонро нигар ба чашми хирад, бебадон чашм кандару нигарӣ, ҳамчун дарёст пур аз накӯкорӣ, киштие соз то аз он гузарӣ, Тоҷикистонро беҳтару хубтар миёни кишварҳо муаррифӣ хоҳад кард. Рӯзи дуюми ин анҷуман барои ошноӣ бо маконҳои дилфиребу нодири Тоҷикистон меҳмононро барои тамошои Кӯли Калон таклиф намуданд. Наворбардорони мо низ омодагӣ медиданд, зеро аз макони ҷойгиршавии мо, пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч, то он кӯл дар масофаи 8 километр ҷойгир будааст. Мо барои сабти дигар барнома ба тарафи деҳаи Негнот раҳсипор гардидем. Танҳо як наворгир акнун бо завқ ба ҳайати меҳмонон ҳамроҳ шуда, барои мо наворҳои ҷолибро сабт менамуд. Alaikum. My name's Carl Davis. I'm from England and visiting the beautiful Tajikistan. Карл Эвес, аз кишвари Англия ҳастам ва ба мулки зебои Тоҷикистон бори аввал омадам. Дар ин ҷо бо одамони хеле ҷолиб ошноӣ пайдо кардам. Барои шумо беҳтарин ҳадя ин табиати нотакрор аст. Барои гузаронидани чунин конфронсҳои илмӣ амалӣ андеша дорам, доир кардани чунин конфронсҳо барои ташаккули донишҳои муосир хеле муҳиманд. Ташаккур барои чунин пазироӣ. Дар оянда ҳатман боз ба кишвари Тоҷикистон бо пайвандонам меоям. Ман дар шаҳри Душанбе низ будам, хеле зебо, ҷолибу фараҳбахш. Ин навбат бо дӯстам аз кишвари Австралия омадам, зеро аҳли оилаам ба коре банд буданд. Нақша дорам дар оянда боз ин сафарро ба аҳли оилаам анҷом диҳам. Ташаккур барои пазироии самимона. Кӯли Калон. Майдони умумии ҳавзаи оби кӯл 0,52 километри мураббаъ аст. Майдони об ҷамъоварӣ бошад, 43,9 километри мураббаъро ташкил додааст. Кӯли Калон дар минтақаҳои кӯҳи Фон, дар болои дарёи Уреч ҷойгир аст. Кӯли Калон ду шохоб дорад, ки яке аз онҳо аз ҷануб, Дуввум аз тарафи шарқии канори шимолӣ ҷорӣ мешаванд. Дарё дар қисмати шимолӣ аз тарафи ғарбӣ ҷойгир аст. Бо якчанд кӯлҳои хурди беном дар шимолу шарқ ва кӯли душоха дар ҷанубу шарқ дар наздикии мавзеи Чимтарга, ки дар қисмати калонтарини кӯли калон ҷойгир аст, бо ағбаҳо пайваст аст. Аз ин ҷо номи умумӣ қабулшудаи кӯлҳои кӯли калон гирифта шудааст. Монеаи табиии соҳилии шарқӣ кӯҳҳои говхона мебошанд, ки дар паси онҳо кӯлҳои Зироату Чуқурак бо ағба пайваст шудаанд. Дар шимоли кӯли Чуқурак истироҳатгоҳ барои кӯҳнавардон бо номи Артуч ҷойгир аст. Пиряхҳои дар доманакӯҳҳои шимолии кӯҳҳои сари об ҷойгиршуда аз самти ҷануби кӯл ғизои иловагӣ мегиранд. Анҷоми шимолу шарқии ин кӯҳҳо монеаи соҳили ҷанубу шарқӣ мебошанд. Дар минтақаи кӯли Кӯли Калон шумораи зиёди кӯлҳо Аллои Калон, Аллои Болоӣ, Чапдара, Аловиддин ва баландтарин қуллаҳои кӯҳҳои Фон бо баландии беш аз 5000 метр аз сатҳи баҳр, Чимтарга ва Бодхона мутамарказ шудаанд. Дар 6 километр шимолу шарқи кӯл як гузаргоҳи ҳамноми бо баландии 3628,5 метр ҷойгир аст. Дар ин рӯзи сафар аҳли гурӯҳ ҳама бо таассуроти наҷиб ба пойгоҳи кӯҳнавардию сайёҳии Артуч баргаштанд. Агарчи ҳавои боронӣ ва сарду нороҳаткунанда ҳангоми бозгашт сару либоси онҳоро тар карда буд. Assalamu alaikum. My name is Jonathan Gilbert and I'm from Australia. Салом, ман Ҷонатан Гилберт аз кишвари Австралия ҳастам. Хурсандам, ки дар минтақаи сайёҳии Артуч ҳастам ва ба ташкилкунандагони ин конфронс миннатдории худро баён месозам. Ман дилбохтаи илм ва табиат ҳастам. Дар ин макон, яъне Артуч, бори аввал аст ба ин кишвар сафар дорам. Хушнудам аз чунин меҳмоннавозӣ. Аз номи худам ва аҳли оилаам ба дигарон тавсия медиҳам боре ба Тоҷикистон биёянд. Дар ҳақиқат мулки афсонавист. Рӯзи сеюм пас аз субҳона барои иштирокчиёни фаъол дар ин маҳфили дӯстиву табодулоти афкори созанда аз ҷониби садорати Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент сертификатҳо тақдим гардид. Дар баробари ин ҳамоиши илмию амалӣ ин маҳфили дӯстиву ҳамандешиву бародарӣ гардид. Меҳмонон аз кишварҳои ба мо дӯсту ҳамсоя ҳамагон аҳли илм буда, ташнаи робитаҳои ҳамкориву ташаккули донишҳои муосир ҳастанд. Барои ин ҳадафро дар амал татбиқ намудан, пойдории ваҳдату сулҳи пойдор ва ҳамдилӣ ба манфиати ҷонибҳост. Маврид ба зикр аст, ки баргузории чунин анҷуманҳои байналмилалӣ дар манотиқи зебову нотакрори Тоҷикистони азиз як манбаъ ва муҳити фаромӯшнопазиру ваҳдатофарин аст. Пас месазад ба ҳамдиливу ҳамбастагӣ дилрабоии ин кишварро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ созем.